барон дута гиф гузаронан 30 та блогери нав пайдо мешад. Рости гап ҳамин халак мебуд манам шӯ мекардам. аз поёни туалет якта даст буромаду гуфт ки ака сачоқ неста туалете бумага намешавад. шумо ба чӣ хел духтар дар кор барои келин кардан? гум сафсафеди гарданаш дароз бошад мегӯяд. е вай лампочка мекушоду хонам чиқор кунам? инстаграмро мебинам духтароя саҳар ба вақт соати 1 ба сторис мекунам. Я сегодня утром рано проснулась, я как будто не спала. Мам, омадам инҷо ту ки бо ба умеди ман нашави. рӯз як чӣ бидам комментарий нависа гуфтааст ки ака бо куҷо ба дуо кунем пешакӣ навис. масалан инстаграм ин ҷои камбағалое ки худашро бой нишон медиҳад. دوستان عزیز با کسی که بلیط های ارزان در کاره مرحمت با واتساپ اویاکس شهرنازه زنگ زنید در 5 دقیقه کار شما رو در این برفی بود میکنم. بعد قبول نمیشه. اگر قبول میشد من زن نمیگرفتم دی. вообще اگر قبول میشد مالی زنده نباید باشم بود. ё ки масалан мегирем ҳозир бисёра мебинам ҳаёташонро инстаграмма нишон медиҳанд. ҳозир ҳама блогер де мисол барон дута гиф гузаронан 30 та блогери нав пайдо мешавад. амехем худо хоҳад баъди 5 сол инҷо мешинем сурушба намегунҷам берума монда мебарад мондаги блогеро. шумо чӣ қадр блогер шед? як та гифи барон назадам 200,000 мегӯяд. масалан бисёр шудем зӯр на чунки чӣ қадар ки блогерҳо бисёр шудан гиранд качество мақа зӯртар шудан мегиранд. лекин баъзеҳо масалан мегирем худашонро блогер мегиранд инстаграм ва ҳама чиза нишон медиҳанд. лекин ман ҳамин инстаграму фейсбука ду қисма тақсим кардам гӯед. масалан инстаграм ин ҷои камбағалое ки худашро бой нишон медиҳад. масалан ягонта ресторанро мераду 15 та авқота сурат мегираду ҳар рӯз яктагӣ мемонад. сегодня мы кушаем с подругой. фейсбук бошад. фейсбук ами ҷаноза де постоянно. масалан ҳамчун дароеду масалан ягон ҷоя сурат гириду гӯед ки ҳаминҷа обслуживаниеш не то гӯед ҳама комментарий менависад ваё кор намекунанд ваё хеле шидег ваё хеле шидег. пагашо бо сурат гирифта монеду ино маладес гӯед ҳама маладес менависад. фейсбук бо фарқаш не ҳамин соҳиби пост чизе ки нависад. ё ки масалан мегирем бо ҳамин хел бачаҳое ҳастанд ки имрӯз дар австралия сӯхтор шудааст дуо кунед. имрӯз гаития об бурдааст дуо кунед. як рӯз як чӣ бидам комментарий нависа гуфтааст ки ака бо куҷо ба дуо кунем пешакӣ навис. ой зодрӯи занба якта дӯстам сурата фейсбук ба монда сурати чорнибели мондааст сиёсафед аст ку монда публикатсия кунад комментарий ба даром худо раҳмат кунад бачаи назм текстеш ки намехонада сурат чорнибели комментарий нависа худо расо юмористи назм буд бечора 20 та билет нафрӯхта мурда бурафт. ҳайрон мешеде. масалан мегирем бо баъзе якта группа дидам фейсбук ба қоил мешед шумо ман рости гап номаша намегирам. одамо шавҳар ко мекобанд бачаҳо зан мекобанд. масалан якта духтар нависааст ки ман духтари 22 сола мехоҳам ки шавҳари ҷавон хондагӣ соҳиби кор оле ки нағз доштагӣ алкаш набошад сигарет накашад арақ нахӯрад ман ин рақамҳои ман ин адресам занг занед навистааст. рости гап ҳамин халак мебуд манам шӯ мекардам. нести хе мардак ҳамин хе монат гӯед ба фикр ман дараш тақтақ шудага мардагӣ 52 солаи маст шуда хоҷа ма масъалаи объявление кардем алкаш чӣ омади ман онҷо ба навистагӣ будам ки бояд арақхӯр набошад олин доштагӣ бошад. шумо чанд сол? ман 52. ман омадам инҷо ту ки бо ба умеди ман нашави. бо баъзе модарое ҳастанд ки бачашон ба духтари ҳамин хушрӯй мекобанд. масалан нидан якша фаҳмидам ҳайрон мешед шумо ба чӣ хел духтар дар кор барои келин кардан? гум сафсафеди гарданаш дароз бошад мегӯяд. е вай лампочка мекушоду хонам чиқор кунам? гардани дарози вай чо мекунед? ё баскетбол бозӣ мекунад
ё гарданаш кати шумо манту мекунед, ё чикор мекунед? хуҷанд бошед ё кор муаллам мо базана кунед, диги бачаам ассалом шумо назми дурустми. Ман шумо дигдам иншаллоҳ ман келин мекард, диги шумо худохоҳ туя мо даъват мекунед. Ман гуфтам худованд гуфтам туя зиёд кунад. چی گفتی اینجا میگم مهالتون به اون دختری ناز نیست می گفتم چه خیلی دختر شما ودا کردم دختری با آداب باشد ناز باشد گردنش دراز باشد سب سفید باشد موی سرش هم دراز باشد با آداب باشد این باشد وای باشد با چی باشد گم یگان جا با کار کند اولی که ناز داشتگی باشد میسیستره باشد میسیسترش شو میکنید من کم کم دولین این بلند میشد گفتم شما خودتون بزن گفتید یا بچه‌تون میمی хайрон мешед مثلا одами шиқи шудагӣ ёки масалан мегирем баъзан вақт инстаграмро мебинам духтароя саҳар ба вақт соати 1 ба сторис мекунанд я сегодня утром рано проснулась я как будто не спала то соати 2 кальяни балояме охе бечора духтар қишлоқ ба соати 5 саҳар кати хеста ҳавлиҳои руфта завтрак тайёр карда буромада гову мола нигоҳ карда бачаҳо либос пӯшонда обед карда бегонӣ бо ушин тайёр карда ҳамаи ҳамуна 6 соати 10 бо дар омада бечори шӯшкати суҳбат карда аз зоб киши 12 шабам хобаш мебарад бо 5 саҳарба мехезад баъзе духтаро соати 1 шаб менависанд я только проснулась хочу завтракать где работает ёки масалан мегирем баъзе вақтҳо дар чӣ мегӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам бози бо ҳамаи духтаро ҳамин масъалаи диета ба дода шудагӣ эътибор додем ман мехоҳам ки хароб шавам хароб шуда намешад бе буридан накор ҳамаи навиди залба де марда кусона ҳама залба баста мондаги ҳозир фақат барои сторис кардан мерам шумо медонед ва оини зал дурӯға нишон медиҳад фарбия хароб мекунад хароба фарбия нишон медиҳад залба мана луча када монда накор мотиватсияи зур бовар кунед мана бинед хароб мешам уфтаги чиза айсатон мебароред ами мегӯем ки мардака аз қабурғаи 7 март сохтагӣ мегӯ агар мана берубашка бинед конкретно мебинед кадом қабурға ман мечтат мекунам ки фарбе шавам буз бала шавам такси бошинам одам шишт буд мошина оина пашша дар омад нагӯ дубора такси фуромада рафтам нафаҳмид таксист ёки масалан мегирем ман занам кати романтика карда наметонам масалан гулоя партофта кухнява шам монда пойда истода занак дароз занака бардошта кухня бурда шинонда наметонам занак дароз максимум 1 татаги бошуда хелонда бурда метонам ҳай накунам мезанад де мана наметарсаму ако хай эҳтиёт залба рафтам мана фарбе мешам гуфта якте чизи зур мегӯм бисёр мардҳо мана мефаҳмам ки занҳош мефаҳмед ами залба рафтам гедам зали дари зарам хе кушом бӯи мардак ҳаме хел бӯи мардак ки замин ба нигоҳ кунам таракано буромада бурафтосте ака мегӯ ё уҷа намешава шода бисёр шудаги поми бачаҳои ҷамъ кардем зани бача гирифтем мерем ҳама мана мехел бӯи дарахт борин даже пашшаоям инҷош парида наметавонад гаша пешо ойнама ҳама аҷоибаш медонед чи ҳамту нигоҳ кунам як мардаки 50 ба даромадаги мардаки каппа калон вақти тоату ибодаташ ресидагӣ кифташ бакта оҳани калон мекунад ки ду қадам устар бизанам якти дигаш пешаш рафтам гуфтам ака гуфтам мардаки каппа калон шумо гуфтам чӣ зарур гуфтам шумо оҳани вазнина бардоштан гуфтам чӣ фоида мебиёрад ин мегӯяд ман ин кифтама мушташа ба хоат мекунад ин кифтама мушташа калон мекунад агар ям кас занад ин кифтам кати медорам инҷаш чӣ бигӯм инҷашам мехел мегӯяд инҷа занад инҷа кати медорам мегӯяд инҷа занад инҷа кати медорам ман гуфтам ако шумо барои карта хӯрдан омадагӣ мешуд пол ҳама ҷош мишсаде ман гуфтам ако як дем ман бони телефонако якта қабитуто почак фура чо мекунед гуфтам мумкин нестаю ко мекунад шумо ягон бор дидагӣ кӯчава талпа ҷанг шудесад ягон кас занад ако мумкин неми онро зидам мумкин неми ахираш тренер омаду гуфт ки ако гуфт шумо ҳозир камтар зал кати шинос шуда вай кунед гуфт ҳозир ҳамчи 2 круг давед аспага тренировка сар мекунем гуфт кам как давидаму омадаму сумкама бинам сачоқам нест
акун пурсам гум аз адамо ҳар як дев ворид занад мехча ворид зем даромада мебарам. Афтам ҳозир туалет мерам, афтам репетитсия мекунам. Туалет рафта сумкамо мондам, ойна ба нигоҳ карда сачоқи мана ки гирефт гуфтам. Афтам сали дерзки шуде, он кас мезанад. Милоимтар карда мегӯям, гуфтам сачоқи мана ки гирефт. Афтам не агар рехегӯм ин донакшора ки гуфта бо мезанад. Нормальный, средний карда мегӯям сачоқи мана ки гирефт гӯ. Аз поёни туалет якта даст буромаду. Гуфт ки ака сачоқ неста, туалет бумага намешавад. Туалет бумага гирифтам, душка рафтам. Агар стендап хандовар бошад, одам қарсак мезанад. Агар хандовар набошад, одамгари дар кор. Ман ба ҳамаи бачаҳо, ба ҳамаи блогерҳо муваффақият хоҳонам барои шахсоне ки аллакай гирифтанд ва дар оянда гирифтанӣ ҳастанд. Ҳама вақт ба ҳамин хел аҳл бошед, ҷамъ бошед. Ман бисёр хурсанд ҳастам ки ин гуна чорабиниҳо имрӯз зиёд шуда истодааст ва ҳамаи шумо ин қадар зали меҳрубон ҳастед. Ба ҳамаи шумо раҳмати калон, ба шумо исроати бо фароғат. Ҳама вақт бояд ки ханда кунед ва ягон бор сачоқатон зал ва гум нашавад. Раҳмат. Ташаккур Абиб ҷон.